дар шабакаҳои иҷтимоӣ навореро гузоштанд, ки дар он блогнависи тоҷики муқими Москав бо тахаллуси Саша Москва сабт шудааст. ҷавони тоҷикӣ барои ин видеоблогер чанд шапотӣ мезанад ва ӯро ба ҳамҷинсгароӣ муттаҳам мекунад. Дар як суҳбати кӯтоҳ бо Радиои Озодӣ ин блогнавис латукуб шуданашро аз сӯи ҳамватанон тасдиқ кард. Дирӯз тақрибан соати 21:30 дар станция метро Парк культуры Кольцевая ба ман се ҷавоне ҳамла карданд ва бо ҳамроҳии онҳо як духтаре буд. Онҳо мехостанд, ки ман аз онҳо бахшиш бипурсам. Надонам барои чӣ бахшиш пурсам. Ман гуфтам, ман бояд ба хонаам бирасам, дер монда истодаам. Маро қапида буданд, аз либосам қапида буданд, сар намедоданд. Баъдан аскари полис, ки дар ҳамон ҷо дежурит мекунад, он омад ва дид ин ҳолатро, ҳамаи моро ба ҳуҷраи полис бурд, ба тафтишоти ҳуҷҷатҳо амол. Саша Москва дар идома гуфт, кормандони полис аз ҷонибҳо даъват карданд, ки қазия борои мусолиҳа ҳал шавад. Баъди он ки блогнавис аз идораи полис озод мешавад, 4 ҳамлагар барои чанд соати дигар дар он ҷо мемонанд. Аз ин пештар Саша Москва шикоят карда буд, ки аз сӯи ҳамватанон пайваста таҳдид мешавад. тафсилоти суҳбати ин блогнависро дар Озоди видео YouTube пайдо кунед.